На регистрация шуды дар фаберлик ва намедони чӣ гуна тӯҳфа гирифт биёед мегузорем барои тӯҳфа гирифтан ин одам аллакай якум маротиба заказ гирифт ва мебинем бу чӣ гуна фоида закази ин одам бу нархи нигоҳ кунед 202 синни сомон бо нархи каталог яъне нархи каталогаш 240 ман мешавад он кас бо 192 сомон онро харид кард яъне худатон ҳисоб кунед ҳангоми аз 240 сомон гирифт чӣ гуна шумо метавонед фоида монед ба кистаи худ ва оплата шишт бо доставкаш 199 сомон яъне 200 сомон аз ин бармеояд ки ин одам 40 сомон аллакай фоида кард ҳангоми харид кардан анакнун якум харид со скидкай мегузорем биёед ин кас бояд ки ҳангоми дуюм заказ ин як бемаш бояд ки ҳангоми дуюм заказ ин одам бояд ки тӯҳфа гирад биёед ягон чизро дар назар мегирем ва қайд мекунем ҳозир ба мо лозим аст анакнун упс дар ин ҷо ин чиз нест анакнун набират мекунем ма ин чизро 10 маротиба зиёдтар мекунем биёед бо нархи 150 сомон ки мо метавонем аллакай тӯҳфаи худро гирифт биёед онро бо 150 зиёд мекунем анакнун ба поён мегаред мана 104 камтар намерасад анакнун бояд ки 150 камтар гузашт ҳеҷ гап не мана ҳангоми 171 сомон ки накаталога нархи 136 сомон мешавад продолжит биёед бояд ки мо аллакай тӯҳфаи худро гирем ки ани старти программа пахш мекунем ин чиз ҳозир ба мо лозим нест пахш мекунем старти программа чӣ харакати досед дадам дар ин ҷо чунин намуд подаркҳо бо нархи 10 дирам биёед якташро добавить мекунем применить ин чиз ба мо бо нархи 40 досед 10 дирам омада истодааст вау анакнун биёед барои он ки шумо нархи онро дар каталог мегузорем 0946 нархи он дар каталог чанд пул аст онро компания ба ман бепул додистааст нархи он дар каталог вау бинед 155 сомон 90 дирам онро компания ба ман бо нархи 10 дирам додистааст продолжить шаркати досед компания аз ман як тим барои ин чиз нагирифта истодааст биёед боз як маротиба подробно розир мекунам ба шумо нишон дед 10 дирам ҳангоми закази дуюм кардани ман компания ба ман нархи 155 сомони маҳсулотро бо 10 дирам додистааст агар шумо ҳам мехоҳед чунин подарка гиред ва мехоҳед чунин тӯҳфаҳои бепул ба закази худ добавить кунед ба поён гузар ба силка ва ба ман бинавис ман ба ту ёрдам медиҳам агар хоҳед ки боз ҳамкорӣ кунед бо компания ва мехоҳед дигар намуди ҳамкорӣ бо компанияи фаберлик бошиностар шавед дар ин силка гузар боз видеои зиёд оиди маълумот чӣ гуна ҳамкорӣ кардан мумкин аст бо компанияи фаберлик ва чӣ гуна метавонед бо нархи дастрас харид кунӣ зиёд аст гузар ба ҳама рӯзи хуш ва барори кор